салом ба тамошобинони канали Арзанда. номи ман Фаридун аст. имрӯз ба шумо каме ҳам бошад оиди беодобии ҷавононе ки дар комментариҳо ҳар хел гапҳои қабеҳ менависанд нисбати блогерҳо ва ё нисбати якдигар ва бо ин беэҳтиромии худро нишон медиҳанд. гап занам. чаро ҷавонон ин тавр рафтор мекунанд? ин вобаста ба тарбияи онҳост ё ин ки вобаста ба замона аст? вақте ки шумо дар комментариҳо гапҳои қабеҳ менависед, ҳамон лаҳза дар бораи чӣ фикр мекунед? ҳоло фикр намекунед ки гапҳои навиштаатон дили бандаро меранҷонад? инсоне ки ранги худ мусулмон, ҳамватан, ҳаммиллатро дашном медиҳад, пеш аз ҳама эҳтироми худро надорад. мо ҷавонон ояндаи Тоҷикистонем, пояндаи миллатем ва инчунин муносибати мо бо якдигар ин шармандагии тамоми миллат аст. барои ҳамин ба он ҷавононе ки ин тавр рафтор мекунанд гуфтаниам: ислоҳ шавед, андеша кунед, дили худро соф кунед, ҳурмату эҳтироми якдигарро кунед, дорои маданияти миллати тоҷик бошед, арзандаи Тоҷикистон ва арзандаи миллати тоҷик бошед. шарт нест ки шумо блогерро дашном диҳед. агар блогер ба шумо маъқул набошад, мавзӯъҳои ӯ ба шумо писанд наомаданд, беҳтараш ки тамошо накунед. агар обуна шудед, фикрҳои худро нисбати мавзӯъ баён кунед, на дар бораи блогер. хоҳишҳои худро боодобона нависед, то ки блогер боз ҳам хубтар гардад ва барои тамошобинони худ видеоҳои навбанав ва ҷолиб тайёр кунад. ба ҳамаи тамошобинон новобаста аз комментариҳои беодобона навишташуда гуфтаниам: доим сарбаланд, сиҳат саломат ва арзандаи миллати тоҷик бошед. бо ҳамин суханони ман оиди беодобии рафтори ҷавонон ба охир расид. аз шумо тамошобинони гиромӣ хоҳиш мекунам фикрҳои худро нисбати суханони мангуфташуда баён кунед. то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.